субҳ хайр дӯстони азиз, созед нағзаин саломати хубай. Нигоҳ кунед, якум дарвозаи пажарка даем. ҳозир янами якум дарвозара ворид мегардем. Ҳамин рияди ростакӣ то охира меравем духтарако. Ман шумода ҷои пастелни биллиёи арзона нишон медиҳам. аз ин нуқтаи савдо ман бисёр навор гирифтагиам, суроғара бисёриён намеёбанд. Барои вай хостум аз берун навор гирифта шумода пурра фаҳмонам суроғаша. Диде на духтарако, ҳамин якум дарвоза ки ворид гаштен, рияди ростаки то охира меравем. ҳанами рияди вая пажаркара, якум дарвозаи пажаркаяй марама духтарако биёен. ҳозир акция рафтестай тамоми пастелни биллиё арзон шудагиа. Диден духтаро, ҳамин рияди ростакира ина охиронаш омадаема. ҳозир бошад тарафи дасти чап мегардем. нигоҳ кунед духтаро, тарафи дасти чап плакатшон ҳастай. Диден духтаро, плакатшон тач текстил нависагиа. Камакаки дигар тарафи дасти чап мегардем. суроғашон ина пурра аз берун шумода нишон дода шид. боварӣ дорам ба осонӣ дафт пайдо мекунен. бозори Корвон, тарафи пажарка, якум дарвоза, рияди ростакӣ то охира мебиёен, дасти чап мегарден. мана марҳамат, пастелни биллиёра арзони арзон кардагиан бо даставкашон бепул. ина диден тач текстил, суроғашон, плакатшон. анамин нуқтаи савдо духтаро 995 996 контейнер. ҳамаи чи арзон шудагиай. марҳамат, касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен, даставкатон мекунанд. ира бинен духтарако, чихе пастелои хушрӯ омадай, пастелни биллиёи фасони ягодама. ина размерош худаш навистагиа. инамҷада диден духтаро, марҳамат, касседа дар кораи тач текстилда ҳамаи ҳамино аксия шудагиай. 130 сомона. ира бинен чихе сифатош да гап нест духтарако. ина моделоша нигоҳ кунед, худаш маълумай чихелиай. 130 сомон. мана ёшам амияй 130 сомон. ҳозир бо дорам бо дигар намудош ва ёшам нишон метим. ва ёш бо чанд сомон? 120 сомон. ина ин модело 120 сомон. И чанд одамаяй? Ям я одамай. Ишам як одамаяй духтаро. Пастелои вип гуфти гапа, пастелои хушрӯ. мана 120 сомон ин моделош. марҳамат духтаракои азиз, касседа дар кораи биёен. бозори Корвон, тарафи тило бозор, тарафи пажарка, якум дарвоза духтаро. якум дарвоза рияди ростаки биёен то охирша, дасти чап тач текстил, плакаташ ҳастай. 995 996 контейнер. мана ё 120 сомон. чандта расветка дора? ана ин моделакои фасони хушрӯ 130 сомон. хулас биёен. ва тамошобинои ёра бинен чихе хушрӯаи диёрои фасон. и вишивкай вишивкай ина брендови пастелни биллиёи фасон. ина касседа дар кораи духтарако. ман як нуқтаи савдора шумода тавсия метиҳам. акция эълон кардагиан 220 сомон. даставкаш рои гона. ина марҳамат, даставка бепул. касседа дар кораи марҳамат метавонед интихоб кунед. иношама қахшучан и расветкоша бо намеген духтаро. марҳамат 220 сомон. кадомеша мегирен 220 сомонай. даставка бепулай. ина беҳтарин варианто. ина и чанд пулай? ишам 220 сомон. духтарако нигоҳ кунед, фасониша хушрӯгиша 220 сомон. ина диёроям диден рангои фасон дора. марҳамат, барои арӯсакон мегирен, барои хитон мегирен. ина и пастелни биллиёи Фотима будай духтаро. иам 220 сомон. 220 сомон. баъд S+ мепурсанд. S+-ои хушрӯ доранд. сифатошон да гап нест духтаро. 250 сомон. 4 та наволочка дора, простим пододеяльник. 4 та наволочка, простим пододеяльник, 250 сомон. даставкаш ройгон. марҳамат, ина расветко кур, топови расветкои фасон. ира бинен чихе хушрӯи материалаш, вишивкаша бинен чихе фасон задагиай. хулоса нархошон 250 сомон. бозори Корвон, тарафи тилобозор, тарафи пажарка, якум дарвоза духтаро. ҳамин якум дарвозаи пажарка ворид гаштен. то охира биёен. дасти чап тач текстил. марҳамат, 995 996 контейнер даянд. пастелои хушрӯ доранд, аҳамиятенда. чихе моделакошон фасонай. бо касе ки барои савдо мегира, ин нархҳо ҳамаш арзон мешава. ина и пастелни биллиёра бинен духтаро. аланои оригинал омадай, ҳамқа хушрӯа. ира бинен ё ласан ласан духтаро. ина нигоҳ кунед чӣ дора. наволочка дора, простим пододеяльник. фотошон наза. ина распаковка чек кардестем духтаро. нигоҳ кунед материалша чихе хушрӯ. ласай. простинаш ваяй
Простинш сатина. сатина. Ина марамат духтарако дар кортон бошам расветкои хушрӯ доранд. Ина марамат интихоб кунен. Дар равакак доставкатон мекунанд. Ду доставкашон беплай. Нархи и чанд сомай? 170 сомон. 170 сомон. Дида нарх чихе нархи хубай духтаро. 170 сомонай доставка беплай. Марамат интихоб кунен. Дар доставка ина бо пад бренд айден Луи Витоно ҳастай. Ина ира светко ҳастай ден расветкои хушрӯ. Ина мия я. Ина диден духтаро чихе фасонча расветкошон. 170 сомон. Алана комфорт. Ана алана комфортш бо дига хибда я. Ие чанд пулай? Инам 170 сомон доставкаш иқахшруано 170 сомон доставкаш ройгон марамат научка 4 научкага будай диден ду наму дарозаш дата 4 хулоса ина расветкош я май ҳаму ая алана комфорт диден ана цветш бо қафасунай марамат духтарако 170 сомон инам хе пастельни билёи вип хушрӯ ана хе дилакои брендам доранд полоска доштая бу ина нигоҳ кунед хе хушрӯ и вишвикая мана марамат духтаро беҳад хушрӯ пастелошон биёен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд доставкашон беплай бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ряди ростаки биёен духтаро якум дарвоза дасти чап мегарден плакатчон ҳастай тач текстил 995 996 контейнер ҷода бу курпоошон ам аста ҳама намуд курпои пилагӣ миха аҷоло ҳама чӣ доранд охи духтаро борои бренд гуфтигапо борои фасон бо нархҳои дастрас марамат интихоби васе ира бинен духтарако чихе пастелни билёи фасон омадага ина ҳамаи ҳамино ду одамаяй 140 сомон кадомеша мегиренам хушрӯад сифатҳои беҳтарин дута навлучка дора 140 сомон инами тигракошам ҳамин нархай тигровишам 140 сомон доставкаш ройгонай диден чихе нағз духтарако доставка ройгон беҳтарин ина ҳам 140 сомон арзонай ҳам бо доставка ройгонай зебрашам астай тигршам астай иношам ҳамаш ина ҳамаш кадомеша мегирен 140 сомони ина дигар наму тиграй се наму тигр доштаи диден духтарако ина беҳтарин варианто инеш бо дигарай диден ишаишта хушрӯай духтаро ҳамаш нархошон арзон 140 сомон доставка бепул рақамошон ҳаст барои маълумоти бештар ина размерошам навистагиай диден аҷоибот бо нависеншона дамеша простиншам диванои калон дамеша додамаи калонай духтаро простинш диваним диден чихе хушрӯ мана материалшам хушрӯай ҳеч намеша шушта истифода мебарен 140 сомон зебра мепирсан ина зебраша бинен чихе фасунай айёям ҳамаш омадагиай нарх ку нархи шокшок духтаро 140 сомон бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ки ворид гаштед ряди ростаки рост биёен духтаро дасти чап мегарден анами плаката мебинен тач текстил 995 996 контейнер даян ҳама намуди пастелни билёи ҷада ҳастай ҳамаша арзон кардагиян духтарако шок нигоҳ кунен анам хел пададиялников простино инам хел пастелни билёи фасони качествои зури зур арзон шид 180 сомон бо доставкаш ройгонай як борак нигоҳ кунен якташак шуда нишон метиҳем да иқои материалш хушрӯ будай духтаро нигоҳ кунен фасоне астае ки глакошку тамоман топан бовар кунен аҷоиботай нигоҳ кунен чихе хушрӯ нархшон 180 сомон доставка ройгон ана марамат ира бинен қафазонакае аҷоибот духчам ҳамаш заводскои оригиналои фасонай и простинша конечно фасонаи простинша бинен духтарако инами ҳамаш ҳархелай глакош ҳархелай простиношон ҳархелай хулас инам кадомеша мегирен 180 сомон инами нуқтаи савдуда борои оригинал омадагия ина материала бинен чихе хушрӯчай 180 сомон доставка ройгон духтарако марамат метавонен муроҷиат кунен и даруни ваяй ку простин ранги вайш будай пададиялник ранги простинш будай хулоса 180 сомони иҷадан инчунин духтарако ҳастай дига намуди модело мана нигоҳ кунен ҳама намудуш ҳастай ҳозир аксияи идона рафтистай чизе ки мегирен ҳамаш бо нархҳои беҳтарин пешниҳод шудагиа ина духтарако бо касе ки доставка неву худаш омада аз наздик харидорӣ мекунад бо ягон суми арзон мешава
бозори Корвон тарафи пажаркадан оптовиш боз ҳам арзонтарай. Тарафи пажарка якм дарвоза духтаро ҳам якм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен дасти чап плакат ҳастай тач текстил 995 996 контейнер. Дӯстони азиз нигоҳ кунед фосфорни пастелни билё аҷоиб хушрӯвай ина торикиданам хеле мешава равшанӣ меча беҳад хушрӯ чанд гил дора марамат аланои оригинал каседа дар корай акция рафтестай 160 сомон доставкаш ройгон яъне доставкаш бепл нигоҳ кунед чиқар хушрӯ мешаванд торикида диден светилник дар кор нест мана марамат каседа дар корай ҳатман муроҷиат кунед доставкатон кунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвозара вай тигриш қа хушрӯ мешавад бурак нишонтае ина диден тигриш савз мешавад торикида диден тарафи пажарка духтаро якм дарвоза то охира биёенам якм қатори ростакира дасти чап мегарден плакати тач текстилай 995 996 контейнер ина марамат ҳамаи ҳаминора аксия эълон кардаган 160 сомон када меша ки мегирен инчунин духтарако иҷада бо арзоношам астай аланоро инора бо чанди карде 140 сомон инош бо 140 сомон расветко ҳамаш ҳаст мана вишивка дора надписаш беҳад хушрӯ мана чи цвете дар корайтона дурангаана мана беҳад хушрӯванд додамои калони фасон 140 сомон инамино ҳамаш расветкошай рақамашон ҳаст дар рӯи экран страничкаара отметить мекунам инстаграмсона бидроен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен духтаро ҳар рӯз уҷада новинка мегузоранд бидроен бо аз новинкаошон бо хабар шавен духтарако нигоҳ кунед курпои фасона ки тобистона омадай як одамашам астай ду одамашам астай беҳад хушрӯча нигоҳ кунед аҷоибот аи чанд расветка астай ҳозир ма дигарошам нишонтон метиҳам нархошон 80 сомон як одамаш инам яке ҳозир нишон додем ку кушодаги як одама буд бинен як одама чихе калонай ду одамаш 100 сомон ду одамаш 100 сомон як одамаш ина гилакои фасон дора 80 сомонӣ доставка бошад ройгон ай дита боло доставка мешада мана марҳамат аз ду дона боло доставка қабул мекунанд доставка ройгон леки агар биёен аз наздик бо хубтар мешавад духтар бо ягон сум арзонтар мекунанд тона марҳамат биёен аз наздик бинен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза и гилора бинен охи чихе гилои хушрӯ дора якм дарвоза ҳамин якм дарвоза ки ворид гаштен ряди ростаки то охира биёен духтаро дасти чап мегарден плакати тач текстилай ба осонӣ пайдошон мекунен боло диванда ранги покривалам истифода мебарен сабукакай стиралкада ба ҳазур мешувена ина ягон чи намештай диден духтаро сифат беҳтарин нарх ку шок духтаро марамат духтарако бархатни пастелни билё нигоҳ кунед чиха хушрӯвай ино бо курпа дорана катишон аҷоибот ҳозир акция идона рафтестай материалша як борак аз наздик нишон тимдан хеле бархатнем хохуша ранги ипек купра ипек айко ранги аму метовам хохушрӯвай нархшон ҳозир 290 сомон шудагай доставка бепл расветкошку тамоман топови расветкои фасонай 14 расветкаи хушрӯ дора ина нигоҳ кунед и ҳастай мана и ҳастай дигар расветкош ҳозир ҷудаяй нишонтем мана марамад расветкоша биненда духтаро 14 расветка дора беҳад фасонаи расветкошон 290 сомон диден расветкоша чихе фасонакай 290 сомон доставкашон бо беплай духтарако вай расветкора бинен духтаро хушрӯ ина қисми болора биненда ҳамаш расветкои ҳаминай 290 сомон духтарако бозори Корвона иҷа тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштен ряди ростаки мебиёен то охира дасти чап вай дорам плакати тач текстилай ба осонӣ меёбеншона 995 996 контейнер ҳозир акция идона дора нигоҳ кунед намҷа чизе аста акция кардагиана ҳамаша арзон кардаган и пастелни билёра бинен охи чихе хушрӯвай мана ҳамаи ҳами бо нархҳои дастрас дар тач текстил пешниҳод шудагай омада натонен доставка доранд духтаро доставка ройгон